салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. имрӯз дар барнома хабарҳое аст ки таъби шуморо болида месозад. барои ҳамин тезтарак дар канал обуна шавед ва зангулачаро зер кунед ки аз видеои ояндаи мо бехабар намонед. ва бародарон, лайки қиматбои худро низ аз ёд набарорен, зеро ин чизҳо барои пешравии барсатиҷӣ муҳиманд. акнун дар ягон ҷо баъз рушнед, мо бошад сайр мекунем. бародарон, рӯзи 19 сентябр Барселона дар кубоки Гампер бо Элче бозӣ мекунад. ширкати 1xbet барои ин бозӣ ба шумо бонус отор кардааст. ба ссилкаи коментария буда даромада дар дастаи дӯстдоштаи худ ставка монед ва бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. президенти Барселона Хосе Бартомеуро метавонанд бо сабаби нобоварӣ аз вазифааш гиранд. дастаи каталонӣ қайд кард ки Жорди Фаре имзои намояндагони дастаро ба хотири рафтани Бартомеу ҷамъ кардааст. Барселона 20687 имзо ҷамъ кардааст. акнун бояд маълум кард ки имзоҳои ҷамъовардашуда ба талаботҳои низомномаи даста ҷавобгӯ ҳастанд. барои ин комиссияи махсус ташкил карда мешавад ки дар он 2 аъзои шӯрои директорон, 2 шахси аввал ва намояндаи Федератсияи футболи Каталония иштирок мекунанд. интихоботи президентии Барселона моҳи марти соли 2021 доир мешавад. аммо агар ин кор бо муваффақият ба анҷом расад, пас қабл аз интихобот ӯ дастаро тарк хоҳад кард. он трансферҳои бемаънӣ ва корҳое ки Бартомеу дар ин солҳо анҷом дод, мухлисони дастаро ба хашм оварда, онҳо дигар намехоҳанд ки Бартомеу дар клуб монад. мо медонем ки ҳатто Месси рӯи рост Бартомеуро оиди нобовариаш танқид карда буд. сабаби дер ба Ювентус рафтани Луис Суарез маълум шуд. тибқи хабарҳои gol.com Суарез мехоҳад ки Барселона боқимонда маоши ӯро ки 14 миллион евро аст пардохт кунад. Барселона омодааст ки форвардро ҷавоб диҳад, аммо намехоҳад ба ӯ маоши боқимондаашро бидиҳад. қайд карда мешавад ки масъалаи гирифтани паспорти Иттиҳоди Аврупо ин расмият асту халос ва сабаби нарафтани Суарез ин маблағ мебошад. вақти рафтани Иньеста ва хави клуб боқимонда маоши онҳоро супорида буд. маҳз ҳамин чизро фаҳмида, Суарез мехоҳад ки маоши худро бигираду баъд ба Ювентус равад. дар Барселона чунин мешумонанд ки Хави ва Иньеста ба клуби ғайриаврупоӣ рафтанд, аммо Суарез бошад ба Ювентус меравад, яке аз рақибони Барселона дар Лигаи Чемпионҳо. Суарез имтиҳони забони итолиёвиро барои гирифтани паспорти Иттиҳоди Аврупо супоридааст. футболист дараҷаи Б1. ин сатҳе аст ки шахс метавонад бо забони итолиёвӣ муошират намуда ҳамсӯҳбати худро фаҳмад. дар 1 соат Суарез тести шифоӣ ва иншо супоридааст. пас аз гирифтани паспорт, Суарез ҷои футболбози ғайриаврупоиро намегирад. дар Испания бошад чунин нест. ӯ дар Испания танҳо паспорти ҳамсарашро нишон доду халос. сармураббии Барселона Роналд Куман метавонад ки дар даври якуми Ла Лига дастаро роҳбарӣ кунад. тибқи маълумоти Диарио Спорт, клуби каталонӣ шартномаи худро бо Кике Сетьен қатъ кард ва Федератсияи футболи Каталонияро хабардор кардааст. Куман расман акнун метавонад ки аз мавқеи техникӣ дастаашро роҳбарӣ кунад. дар баробари ин Барселона бо Сетьен барои компенсатсияро супоридан ба мувофиқа нарасидааст. қаблан хабар дода мешуд ки Куман ҳақ надорад ки дар бозиҳои расмӣ бо сабаби қатъ накардани шартнома бо Сетьен дар мавқеи техникӣ қарор дошта бошад. Барселона мавсими нави Ла Лигаро аз рақобат бо Виларреал оғоз мекунад. мехоҳам хотиррасон кунам ки махсусан барои подписчикони худ мо канали Телеграм сохтем ки дар он прогнозҳои ройгони варзиширо нашр мекунем ва барои ба даст овардани он кӯмак мерасонем. ҳамаи чиз кушода ва рӯзқавл аст ва муҳимтар аз ҳама, аз рӯи статистика прогнозҳои мо беш аз 90%-ро ташкил медиҳад ки ин ба шумо фоидаи дуввумиро кафолат медиҳад. пас як дақиқаи худро дареғ надошта ба Телеграм канали мо ба ссилкаи описания буда даромада бо ҳамроҳии мо пул кор карданро оғоз кунед. Бавария мехоҳад ки ҳимоятгар Серҷино Дестро аз Аякс бихарад. клуби мюнхенӣ аллакай гуфтушунидро бо трансфери 19-солаи амрикоӣ оғоз кардааст. хабар медиҳад Фабрицио Романо. сармураббии Бавария Ханси Флик Дестеро дар Бавария дидан мехоҳад. Бавария бояд талоши зиёд кунад, чунки Барселона низ хостгори ин бозингар аст. клуби каталонӣ аллакай бо агенти футболбоз суҳбат кардааст. то вақте ки Барса футболбоз нафурӯшад, бозингар харида наметавонад. Барса мехоҳад ки Самедуро фурӯшад. маҳз бо ҳамин сабаб Депай ба Барса омада наметавонад. дар мавсими гузашта Дес 20 бозӣ гузаронда 4 ассист анҷом додааст.
сармураббии Барселона Роналд Куман аз ҳунарнамоии дастпарваронаш дар бозӣ бо Жирона розӣ аст. Мо нисбат ба химнастик бо рақиби қавитар рӯбарӯ шудем. Мо ба футболбозони ҳайати асосӣ имконият гузоштем ки 60 дақиқа бозӣ кунанд. Он нафароне ки ним соат бозӣ карданд тамрини зиёдтар мекунанд. Мо бояд ҳама як хел бозӣ кунем. Мо дар ҳолати хуби физикӣ қарор дорем. Бисёриҳо 60 дақиқа бозӣ карданд ва рӯзи шанбе бо Элче 90 дақиқа ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Футболбозон 4 ҳафтаи охир тамрини зиёд карданд ва каме хаста буданд. Акнун бояд ба оғози Ла Лига теории хуб бинем. Медонем ки футболбозони ҷаҳони хуб бисёр дорем. Дар тамринҳо иштирок кардан ва ба дастаи аввал кӯмак расонидан ин бисёр хуб аст. Ман бозии Конрадро қайд мекунам, аммо Педри ва Рики Пуч низ ояндаи хуб доранд. Аз бозии ҳимоятгарон розиам. Дар маркази майдон мо бартарӣ доштем. Баъзан вақт дар ҳамла мо бисёр стенка бозӣ мекунем ва бояд бештар бозии кушод нишон бидиҳем. Оҳиста-оҳиста мо 100% ба Ла Лига омода мешавем. Ман атакаи хубро кофта истодам. Месси, Каутино ва Гризман метавонанд дар ҳар гуна мавқеи хати ҳамла бозӣ кунанд. Каутино метавонад дар канори чап ва дар марказ бозӣ кунад. Гризман дар ҳар ду канор ва дар марказ метавонад бозӣ кунад. Месси бошад дар канори рост ва дар пушти ҳамлагарон бештар бозӣ мекунад. Каутино айни ҳол дар формаи хуби варзишӣ қарор дорад. Ӯ тамринаш хуб аст. Ӯ техникаи олӣ дорад. Ба ҳар як бозингар дастгирии мураббӣ ва мухлисон зарур аст. Ман бо Суарез ҳамин саҳар суҳбат кардам. қарори рафтан ё нарафтани ӯро интизорем. Мо шартномаи футболбозонро эҳтиром мекунем ва агар ӯ монад узви даста хоҳад буд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.